дар сайёраи мо сангҳои гуногун вомехӯранд, ки ҳар кадоми онҳо хосияти худро доранд. сангҳо вобаста ба сохту таркиб ба садҳо нав тақсим шуда, аз рӯи зичии қабати кристаллӣ ва дараҷаи интиқоли заряди атомӣ арзиши онҳо муайян карда мешавад. аз ҷониби дигар сангҳо осорхонаи табиӣ буда, бо омӯзиши онҳо геологон аз тариқи пайдоиши сайёра огоҳ мешаванд. ҳар як маъдан хусусияти хосаи худро дораду санги ақиқ аз ин истисно нест. ақиқ минерали нимқиматбаҳои беназир аст. ақиқ ба гурӯҳи кварц мансуб буда, яке аз навъҳои халседон мебошад. ин минерал ба қадимтарин маъданҳои қиматбаҳо шомил буда, дар тӯли 6000 сол онро инсоният истифода мебаранд. дар сарчашмаҳои таърихи аввалин маълумот дар бораи ақиқ ба асри сеюми пеш аз милод рост меояд. бори аввал ақиқ дар рисолаи илмии Теофраст дар бораи сангҳо солҳои 372 ва 287 пеш аз милод тасвир карда шудааст. дар асри сеи пеш аз милод ақиқҳои дурахшонро меъморони Ситсилия барои оро додани қасрҳои ҳокимони Сиракуз ба се истифода мебурданд. маликаи Екатерина дар Эрмитаж дорандаи бузургтарин маҷмӯаи сангҳои ақиқ буд. дар тӯли зиёда аз як аср ин санги аҷиб бо зебоии худ диққати заргаронро ҷалб кардааст. ранги ин маъдан зард, сурх, норинҷӣ, моҳтобӣ, сабз, кабуча ва қаҳваранг мебошад. рангҳои он асосан ба дохилаҳои оксидҳои оҳан вобаста аст. ақиқ аз замони қадим санги дӯстдоштаи мардуми шарқ мебошад. яке аз сабабҳои меҳру муҳаббати мардум ба ақиқ он аст, ки вай ба рангҳои зарду сурхи норинҷии худ ба офтоб монандӣ дорад. ҳанӯз мисриёни қадим ақиқро санге ҳисоб мекарданд, ки дар он ғуруби офтоб нақш ёфтааст. аз ин санги офтобмонанд тумор, тасбеҳ ва ангуштарин тайёр мекарданд. халседонам ё ин ки ақиқам яке аз сангҳои намудҳои нимшаффофи санги кварц мебошад ва яке аз сангҳои тобишҳои гуногун дошта мебошад, ки рангаш сурху зарду гулобию дигар намуди рангҳо мешавад ва вобаста ба аз ҳамин рангаш аз давраҳои қадим диққати худро ба мардум яки диққати инсониятро ба худ ҷалб кардааст. бостоншиносон дар мақбараҳои мамлакатҳои Миср, Арабистон, Эрон, Осиёи Миёна, аз ҷумла Тоҷикистон лавозимоти ороишӣ бисёре, ки аз ақиқ сохтаанд, дарёфт намудаанд. ақиқҳои беҳтарини тобиши сурхдошта дар нимҷазираи Арабистон ва Ҳиндустон вомехӯранд. ҷавоҳиротшиносони араб ва ҳинд барои додани тобиши сурх ба санг онро дар зери офтоб болои реги гарму ҷӯшон бардавом медоранд. конҳои ақиқ дар бисёр кишварҳо ва қариб дар тамоми қитъаҳо вомехӯранд. ин ганҷ дар Африқо, Ҳиндустон, Русия, Уругвай, Муғулистон, Бразилия, Арманистон, Тоҷикистон, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Чин истихроҷ карда мешавад. то ибтидои асри 19 ақиқ асосан дар олмон кор фармуда мешуд. ин сангҳо одатан дар шакли ношаффоф пайдо мешаванд. ҳамчунин дар табиат кристаллҳое ҳастанд, ки аз як қатор ақиқҳои гуногун ба вуҷуд меоянд. дар тоҷикистон ҳам дар қаторкӯҳҳои Қаромазор, ҳисору Зарафшон ва Помир ақиқҳо ёфт шудагӣ ҳастанд. ин минерал бештар дар Бразилия ва Уругвай истихроҷ карда мешавад. дар Мадагаскар, Мексика ва Хитой низ конҳои ақиқ кашф карда шудаанд.
ба фикри баъзе мутахассисони муосир ақиқ бешубҳа хусусияти табобатӣ низ дорад. Дар таркиби ақиқ унсурҳои радиоактивии радиӣ, тории ва ғайра муайян карда шудааст. маълум аст ки ин элементҳо дар таркиби обҳои маъданӣ ва лойқаҳои шифобахш ҳам мавҷуданд. дар зери таъсири шуозании ақиқ дар организми одам ҷараёнҳои биохимиявӣ авҷ гирифта мубодилаи моддаҳо тезонида мешаванд. дар натиҷа организми одам қувваҳои дохилии худро барои муолиҷаи касалиҳо сафарбар мекунад. дар фаронса муассисаҳои табобатӣ ҳастанд ки дар он ҷо бо ақиқ касалиҳои гуногун хусусан асабро муолиҷа мекунанд. барои шахсиятҳое ки аз 21 май то 21 июн таваллуд шудагӣ ҳастанд, ақиқро ҳамчун санги шахсӣ ҳамин шахсиятҳо медонанд. намудҳои алоҳидаи ақиқ дар дохили ҷинсҳои улуқонии қарамазор, кӯҳистони зарафшону ҳисор ва помир ёфт шудаанд. дар айни замон ду намуди ақиқи беназир мавҷуд мебошад. санги мазкур дар осорхонаи Вена ҷойгир буда, қутри он 75 сантиметр аст. ин минерал хело аҷиб буда, аз рангҳои гуногун иборат мебошад. саволе ба миён меояд ки чаро ақиқ чунин рангҳои мухталиф дорад? рангорангии ақиқ аз муҳити табиие ки дар он ташаккул ёфтааст вобастагӣ дорад. ақиқ навъҳои зиёде дорад ки аз рӯи ранг, ҷойгиршавии қабатҳо, таркиби сохтор ва бисёр хусусияти дигар аз ҳамдигар фарқ мекунанд. одатан ақиқ дар ковокиҳои базалтҳо ба вуҷуд меоянд. ақиқро вобаста ба хусусиятҳояшон ақиқҳои мардона ва ақиқҳои занона ҳам ном мебаранд. ақиқҳое ки рангашон сурх аст, зебо ҳаст, ина ақиқҳои мардона мегӯянд ва ақиқе ки рангаш зард аст, онро ақиқҳои занона меҳисобанд. вақте ки базалтҳо дар натиҷаи ҳаракатҳои тектоникӣ боло бардошта шуда ба рӯи замин мебароянд вақте ки базалт дар натиҷаи ҳаракатҳои тектоникӣ боло бардошта шуда ба рӯи замин мебароянд, дар зери таъсири офтоб, об ва ҳаво вайрон шуда сангпораҳоро ба вуҷуд меоваранд. сангҳои рангашон мухталифи ақиқ номҳои худро доранд, аз қабили оникси чинӣ, чашми бум ва ғайраҳо. ин маъдан дар бахшҳои гуногун аз қабили заргарӣ, саноат ва технологияҳо истифода мешаванд. табиати тоҷикистон аз маъданҳои гуногун бой мебошад ва аз рӯи таҳқиқоти олимону муҳаққиқон кашфи конҳои маъданҳои пурарзиш барои тараққиёти иқтисодию саноатии мамлакат заминаи қавӣ мегузорад.